Ассалому алейкум. Мана омадем портер бозоро. Худо хад абзороя атҳои дил када мегирем. Мана дастгирӣ кардам, подписка, поделиться, лайк ва аз хотир намурод. Дигар видеоҳои пайгирӣ кунтон, яъне ки дигаро равона кунтон. Худо хад ҳамаша нарху навоша, састаяни ҳолатош, комплектасияош кадим мегӯем. Каналҳои мо дар TikTok Сӯҳроб ТВ ва дар YouTube Сӯҳроб ТВ. Худо хад мана дастгирӣ шова умед дорем. Дастгирӣ мекунтон ва видеоҳои бисёр кара подробна информасияш ки яъне ки маълумоти бо пурра пешниҳоди шумо кунем. хуб, мана дидед хеле ки достон портеро бисёр, портер бозор дар Хуҷанд қарор дорад, пушти бозори Барака, яъне ки якшанбе бозор. Агар ки мана ягон кас масъалаи доставки через телефон харидори кунтону масалан гӯйтон ки чихе доставка мекунем любой минтақаи Тоҷикистон ба ҳамба масъалаи доставка кадан ба дила ғам намекунон, заказ кадан мекунон, бурда мерасонем ба хонатон. Худо хоҳад. Портер навбати чанд ҳей солаш? Солаш 2009 гуфтосиян, сиарди 126 95000 гуфтосиян, бо савдо меша. Хуб, номери телефона охир ба мегӯем. Намудаи обшивка рангаш мандаринчами апельсинча бо ин будааст. Ду электропакет центразамок кликчатели боковинкаҳо ҳаст. Намудаи салон, намудаи сидени спальникаш нест, борташ дароз, потолоко тоза, пробег 102,000 та, телевизор чашай, кондиционер, протитуманка, обогрев сидени, обогрев боковинка, скорость механик 5-таи. Намудаи салон, намудаи бирка, намудаи баллон, протекторош средний ҳолат, намудаи борт, оцинковкаҳош нав, баллони пуш ҳам сали хода шудагӣ, бас защитникои мотор ҳай. Ящикчи запчаст монакаш нест. Намудаи фари пуш, резинкаҳои ини борташ ҳаст. Резинкаҳои борт ҳай, баллони пуш, запаскаҳош, протекторош сахт хода шудагӣ. Ойнаҳош зиёда разрешение нест, не ки торпедаш тоза бас чақа ёрмаш нест. Баллон менча изи баллон мана сидени ба изи баллон ҳай. Ойнаҳоша сиёиша меканитон. Хуб, бояд боз маълумот такрор кунем. 780 вагон 2009 сиарди 126 95000 гуфтам, бо савдо мешавад. метавонед зан зидед савдо кунед гиред. Портер албатта вагон 2015 780 сиарди 133. хуб, сиарди 133 110,000 гуфтам, бо савдо мешавад. хуб, рафтем салон ба. Намудаи обшивка ду электропакет, центрозамок, переключатель боковинка аст. Намудаи салон рулош молочный ранг шудагӣ, спальникаш ҳай, потолокош тоза, пробег 186,000 та, пробег ба гарантия нест. Так, кондиционер, обогрев сидени, обогрев боковинка ҳаст, скорость механик 6-таи, торпедаҳо тоза, салонҳо тоза. Намудаи бирка, намудаи баллоно, протектори баллонои пеш средний ҳолат. Процентиша ку намедонам, хай миёна. Ҳолати миёна. Так, баллонои пуш более-менее нағз, протекторош тоза, бачокаш нест, защитники мотор ҳаст. Намудаи оцинковкаи борташанги оцинковкаош нав, намудаи фари пушт. Эсинандиан защитникаша, протекторош нағз, баллонаша протекторош хода шудагӣ. Ваяш баллони пушта запаскаш хода шудагӣ. Так, намуди обшивкаҳои тарафи дар, намуди торпеданда харошта шудагиш нест. Намудаи сидени ҳозир бояд бо маълумоти такрор мекунем. Ойнашанда разрешение нест, разрешение мегиритон. Вагон 2015 780 сиарди 133 110,000 бо савдо мешавад. хуб, метавонед занг занед савдо кунед гиред.
Порти навбати вагон 2014-772-2211 сиярди 133 мордаҳои нав бана мордаҳош нав 110,000 кусайна 110,000 кусайна бо савдо мешавад. Салоноша нишон ду электропакет центразамок филкчатли бакавинка аст. Намудои салон, намудои сидени, спальникаша, потолоко камутун ваяшай дог дорад, камутун сиёӣ дорад. Пробег 60,000 та нишон додост. Анҷа прибору кондиционер, обогрев сидения, обогрев бакавинка, скорость механик, шиштаи, намудои тарбиедананда тарошта, харошта шудагиҳош нест, чақаёрмош нест худо хоҳад. Намудои бирка, намудои бирка. Хай балонои шуштаги набаст, хай нишон метим, бар замин нишон метим. Хай асаби чиркиниш акасах оценить карда намешад, масале вайша. Некин протекторош този наст чуқуракай. Яшкаш ҳаст, защитники материалу ҳаст, рангоram нақш шудаги. Оцинковкаш нав, оцинковка нав. Намудои фаро, намудои пушт. Намудои пушт. Мана. Неки балоно протекторои запаски пушташ. Балоно лисича. Балони пушт лисича. Намудои обшивка, обшивканда чиркини меҳан чиркини бас. Ана намудои торпеда. Ина пок кардам биям спет кедаги не ойнаи сали тонировка. Тонировкаша баъд аз харидан меканитон. Бояба маълумота такрор мекунем. Вагон 2014 772 2211 сиярди 133 110,000 кусан боз савдо мешавад. метавонед занг занед савдо кунед гиред. Каналҳои мо дар YouTube ва TikTok номаш Суҳроб ТВ, знакаш хай худатон медон то ҳамин знака бентон дастгирӣ кардан, подписатсия кардан, лайку поделиться аз хотир набурод. Рафтем порти навбатӣ. Мана бонгои навбатӣ вагон 2014 772 2211 бонго 3 125,000 кусан боз савдо мешавад. Рафтем салон ба. Намудоиш прибор пробег 124,000 та нишон додост. Намудои торпеда мана, намудои торпеданда харошта шудагиҳош нест. Анҷа скорость механик шиштаи, обогрев сидений, кондиционер, обогрев руль, обогрев бакавинка, бакавинкаҳош қатъ мешавад. Бакавинкаҳош қатъ мешавад, мултируль. Телефонҳои мебардорӣ, звукҳои магнитофонҳои баланд паст мекунӣ, айробаг. Айробагҳош ҳайруланда. Мана ду электропакет, центразамокҳо ҳаст, переключатели бакавинкаҳо ҳаст. Так, мара меҷо документ монако, потолокҳо камутун ва яшай. Чиркини дорад. Хуб. Намудои бирка, намудои бирка, намудои балоно, протектороша бентон. Протекторош қирош хӯрда шудагине. Ина балоно. Размерои балоно чанд? Размерои балон 16, аз они пеш, аз они пуш 13 мана. Аз они пуш 13 мани протекторои ина. Тозе наст мани бачако. Намудои рангош. Запаскаҳошон протекторои средни ҳолат. Мани намудои пушт. Намудои пушт. Оцинковкаш аз они худаш. Оцинковкаш навне аз они худаш ранг кадаги. Ана яшикчаш ҳаст, запаска ҳаст. Запаска яъне ки ҳам инҷанда запаска ҳай, ҳам инҷанда пеши буш яктаи запаска дорад. Акклиматорош този нағз. Акклиматорош този нағз. Намудои обшивка камутун мана инҷа инҷа камутун харошта шудагиш ҳай. Хеле ки медонтон спальникаш нест бонгова спальник надорад. Хуб маълумото бояд бо такрор мекунем. Вагон 2014 772 2211 бонго 3 125,000 кусан бо савдо мешавад. Ҳоло метавонед занг занед савдо кунед гиред. Порти навбатӣ вагон 2015 780 Aslan.
780 якси 35000 сиярди якси 33 бо савдо мешавад. Хуб Портер Халидинник рафтем салон ба. Намудои обшивка, до электропакет, центр замок, переключатель боковинка, намудои торпедо, намудои салон, намудои сидени, спальника шаст, потолоко тоза, намудои приборо. Штик прибор чантай 15000 пробегша гуфтост, лекин масъалаи пробегошро ман гарантия наметиҳам ки ҳатман ҳамин ми ё неми. Обогрев боковинка, скорость механик, шиштаи, масъалаи пробегошро ман гарантия наметиҳам ки ҳамин ҳақиқатан ҳамон пробег ме, чунки пробегоя мегардонанд соҳибаҳои вай портерчиҳо. Бинобар ҳамин масъалаи ягонта пробегашро ман вай не кофил нестам ки масалан ки мехай гуфтам. Ман просто дидагима мегум, ман ба ягон вай хафаги бентомана. Намуди протектор балони пуш, протектор балони пешам ҳамчи дигар този зур бас. Намуди дорам защитникош ҳай. Чамодончи пушт ҳай. Чамодончи пушт ҳай. Чӣ хеле ки гуфтим? Халидинник. Ана намуди дарунаш. Чанд тон мегирад акоин? Бора? То 3 тон 3 тона. Бе яга мамония мегирад кисан соҳибашон. Так, протекторои балонҳои пушт то 15. Балони пешам ҳамчи дигар този наст. Обшивкаҳои тарафи пассажирка, торпедаи харошта шудагош. Исмани намудои спайлик. Ҷанг досян? Ту ки диме? Байни худошон ме? Хуб, мана бояд ба маълумот такрор кунем. Вагон 2015 780 сиярди якси 33 Портер Халидинник 135,000 боз савдо мешавад. Портер албатта вагон 2014 780 0600 сиярди 133 95,000 кисан боз савдо мешавад. Мордаҳои навки. Хуб, рафтем салон ба. Намудои обшивка до электропакет, центр замок, переключатель боковинка ҳаст, намудои салон, спальникаш ҳаст, потолоко обшивать кардаги мана. Потолоко обшивать кардаги. Намудои штик прибор 285,000 нишон додост. 285 нишон додост. Приборо кондиционер, обогрев боковинка ҳаст, скорость механик шиштаи, намудои бирка мана. Яке агар ягон кас зада мебинам гуфт пробегуваҳоша. Намудои вай билин кум кадам. Хулас балонош 100% ҳолат. Амул гавзана гапол гум шуд расташ. Мана протекторо ёд бома. Протекторои балони пуш, балони пеш нахпанав. Защитникои мотор ҳай. Рамо ҳаст. Зур ранг шудаги. Бачокош ҳаст. Бачоки запчас монак мана. Бачоки запчас монакай. Баъзи ваҳо намешад бачокош. Яъни яшукчаош, бачок не яшукчаош. Намудои пушт. Намудои борташ отсинковкаш нав. Отсинковка, яъне ки оҳанаш мана балоно. Запаскош, балонош средний ҳолат. Защитни мотор ҳай тарафи ростшандам. Ойнаҳош тонировка ва ҳуҷҷат нест. Мекунед онлайн тонировкаша ё ин ки ҳуҷҷат мекунед. То намудои торпеда харошта шудагӣ не, намудои спайликаш хай худатон дидтон. Бояд ба маълумот такрор кунем. Вагон 2014 780 0600 сиярди 133 95,000 кисан бо савдо мешавад. Метавонед занг савдо кунед.